ва чихол. Опа. Очкиё ма мегӯй. Очкиё махил нестай. Очкиё айн ами планшетай. Видеоро то охир тамошо ки, подписатсия кардаги набошӣ. Подписатсия ки лайк мон ва ман дар бораи планшет ба худат гап мезанам. Салому алейкум дӯстон. Дар магазини Realphone планшетҳои арзон омадагиянд ки барои кӯдаку наврасон метавонед ки харидорӣ кунед. Планшети S10 Umio ва планшети легендарни GT40 Pro, яъне GT40 Pro ки планшета хитон дар борааш обши медонед ки чӣ хел характеристика дора, чӣ хел дизайн дора, бо як бори дигар ба шумо нишон медиҳам. Планшети наве ки дар магазини Realphone омадагия планшети Umio Smart S10 ки дизайни планшета бинед, планшет чӣ хел дизайн дора. Дар планшет чӣ кор карда мешавад? Планшет экранаш батарейкаш мисол баландай метавонед эҷаза ягон танқисӣ намекаша. Экранаш бошад 90 Гц плавни экран кор мекунад. Экрани планшет шиша мешавад ва тарзи камера карданаш боша 8 мегапиксел фронтальная камера дора ва 13 мегапиксел боша основной камера ки хитон бинед планшет чӣ хел кор мекунад. Дар планшет кӯдак метавонад ки дар YouTube даромада Wi-Fi дар подключат мекунем аввал. Дар YouTube даромада метавонад ки ягон мультфилм ё ки ягон видеоурок, ягон чӣ монда тамошо кунад. Мо дар ҷа мультфилм вибр кардем. Мана бинед ки планшет чӣ хел качествени нишон метиҳад дар YouTube. Мана мо якта мультфилми Маша и Медведь вибр кардем, дар ҷа мондем. Хитон набинед баҳо битиҳед ки чӣ хел качествени нишон метиҳад. Дар планшет баъзе бозиҳо ҳастанд ки метавонад ки мисол баъди дарс тайёр карданаш бозӣ кунад ё ки мисол Play Market аккаунт шуда ягон бозӣ ё ки ягон приложиони барои дарс тайёр кардан аст ки скачат кардан мақсад бозӣ кунад ва зеҳнаша буро кунад. Планшета фақат барои дарс тайёр кардан, видеоурок тамошо кардан тавсия метиҳам. Ин буд планшети S10. Дар даруни комплектатсияи планшет чӣ мешавад? Дар даруни комплектатсияи планшет блоки оригинал, якта переходники Type-C ба USB, якта мишка, как ноутбук метавонед истифода кунед ва кабели оригинал, клавиатура ва чихол мешавад дар ин комплекти ҳамин планшета. Планшети легендарни планшети GT40 Ultra ки ин планшетам дар даруни комплектатсияш очки дора. Ман ҳамин очкиё ки дар ман мебинед, ҳамин очки ай планшети GT40 ки мисол ягон чиз тамошо карданда чашмта вайрон намега, чашмта намезана. Ира ки ба фикрам ки ба ҳамин хотир бировардагиянд. Ва дар даруни комплектатсияи планшет чӣ мешавад? Дизайнша ба шумо нишон метиҳам. Бинед чӣ хел дизайн дора ва чӣ хел планшет кор мекунад. Планшети GT40 Ultra 512 ГБ память дора, экранаш 90 Гц кор мекунад ва понуси экрани и пластик мешавад. Планшети S10 ки аввал нишон додам, боло шишаи и боша пластик мешавад. Дар даруни комплектатсияш ҳамин очкиё ки дар гардан ма бибинед, ин очкиё ай дохили ҳамин планшет мебурад. Бо кроми дора мишка, переходник, зарядяк, блок, кабел, чихол, тамоми чиз дора ва клавиатура инҷониб дорад. Ва нархи планшет дар магазини Realphone 8990 рубл метавонед ки харидорӣ кунед ва планшети S10 ки аввал нишон додам, нархаш 9990 рубл метавонед ки ба ҳамин нарх харидорӣ кунед. Доставка боша ба тамоми областҳои Россия ва ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дорем. Дохили Москва да бошен, то пеш метавона доставка хоҳем кард. Агар ба адреси мо омаданӣ бошен, адреси мо шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёни ва магазини Realphone. Агар дар бораи ҳамаи нархномаи телефону, планшетҳо, ҳамаи аксессуарҳо бохабар шудан хоҳед, телеграм-канали Realphone Москва дохил мешавед. Дар ин ҷа боша ба ҳазур тамошо карда вибр мекунем.